салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ва танзият ҳастед. имрӯза влога сар мекунем. ҳозир уже бегонӣ шав шуд. ман ҳамин барои падливам як-ду чиз тайёр карда монданӣ будам барои пага авқотбам. ҳамҷа Зинураҷонам ғам досодааст, намемонад вай кардани видеома монтаж кардани. ман кати фақат бозӣ кун мегӯяд. ма ҳамхали гапҳо дӯстони азиз, шумо чӣ хел, ҳолатон чӣ хел дар ин ҳавои гарм, чӣ кор карда гаштетон? комментариё банависетон дӯстони азиз. чикадуна анам хали гапҳо дӯстони азиз. ҳар рӯз ман Зинураҷона берун мебарам. уже одат кардастам. хел дайду шудаги духтарчаи ман, агар бовар кунедон. ужас просто дӯстон. ҳамин ҳаракат мекунам ки ҳар рӯз як бор бурорам. все равно кӯдаки майда чӣ хел зиқ мешавад дар даруни хона. фақат мебурорам бо ҳамин кӯча буромад дига хона дуромаданаш намебиёд. ина ҷояш фақат ҳамин вай центр, фақат центр бармегӯд. мана ҷои фонтан бармегӯд. бо либосҷоша тайёр мекунад, мебиёрад пешам. мана ина пӯшон, вая пӯшон мегӯд духтарчам. ҳар рӯз мо Зинура кати заниматсия мекунем бо забони англисӣ. духтарчам кати дарс мекунам ҳар рӯз. ана инҷа бошад дӯстони азиз, ҳама коракома шудам бегоҳ буд. Зинураҷон кати дадаш бозӣ карда шиштагӣ буд. рости гап ҳамин ҳавои гармӣ ва ҳам тупаз намефорад дӯстон. инҷа ба хестам саҳарӣ як илоҷ карда барои хона нонҳои хонагӣ пухтам. хамираша гирифтам, қати шир, равған, беҳад нонҳои хушрӯи мулоими болаззат шуд. баъд сосиски тесте тайёр кунам гуфтам, қати лаваш. инҷа ба сосискиҳоя реза кардам, жарид кардам, сир моцарелла стёрка гузарондам. ба даруни лаваш ба сиру сосиския монда тухм ба як бор вай карда аралаш карда ба сковородка равғани камба кам дарак сурхкара гирифтам. ду тарафашам хел хрустящ мешавад. ана баъд Зинураҷон кати хонаи бибиш рафтем. ана инҷа ба дӯстон Зинураҷон кати хоҳарчамам хел дугона ки хоҳари ман кати Зинура калон шудагем аз ҳамин ҳомиладор будагем. ҳозир ҳамин бегаҳ Зинураҷона прогулка бировардем, катиочем. рости дар даруни хона духтарчам ду зиқ мешадам, хел дайду шудагӣ. ҷош ҳамин центр, фақат ҳаминҷа биёр мегӯд. ҷа тараф намехоҳад рафтан. кӯдаки майда уже одат кардааст фақат ҳамин тараф омадан. дӯстони азиз, оиди реклама гап задани ман. чанд кас нависад дар комментариём оиди реклама. рости дӯстони азиз, мекунам реклама смотря чӣ бошад. смотря чӣ касе реклама гирифтани аст, смотря чӣ дӯстон. агар ягон кас реклама мехоҳад реклама гирад аз ман, метавонад дар ватсапам номеромба нависад, ҳамҷо маслиҳат мекунем. а так дар ютуб филмҳо ҷавоб дода наметавонам якхел вақт оиди ин масъалаҳо. ана боз дар бораи чӣ гап задан мехостам дӯстони азизам, оиди комментарияи ман дар ютуб ҳамаш вай полная проверка ба рӯй карда мешавад. гуфтам ҳам инструкцияша хонда ҳамин ваяша интихоб кардаги ман. худам кадом комментария маъқул аст, ҳамна выбирать карда мемонам дар таги видеоҳом. ҳамаи ҳамун комментарияи ки шумо менависед ҳамаш вай намешавад. чӣ мегӯям? не публикуется, да, короче, ҳамаш намебарояд. барои он ки ман кадомаша интихоб кунам, ҳавай мебурад. баъд бо ютуб як чизи дигар бироварда ки ман ҳозир мебинам мисол киҳо тамошо мекунанд, киҳо лайк мемонанд, киҳо подписчикони ман, ҳамаша ҳамин чизоро мебинам. бисёр одамоне ки аз аккаунтҳои чон медароянд мебинанд, даже ваёям ман дида метавонам озин. барои ҳамин дӯстони азиз, лайка фаромӯш накунедон. ҳар яктаи шумо ки лайк мемонедон ман ба мебиёд, ман бисёр шод мешавам дӯстони азиз. мехостам ки гап занам ҳар яктаи шумо ба дӯстони азиз, оиди нархи реклама дар ютуб ҷавоб нависам. оиди реклама шумо фақат дар номерои ман нависедон. дар ютуб ҷавоб додан наметавонам оиди масъалаҳо.
ана инҷоба дӯстони азиз барои зингаҷон шакшука карда будам. Баъд бошад стиральни машинама дарунаша чӣ шуданам шумо нишон медиҳам. Баъд аз ҳар як стирка ман инам хел крышкаша бароварда қатии шотка или ягон мачалка кати дарунаша хушрӯам хел шуда қоқ карда мемонам. Шумо метавонед анани поёнашам кушода дарунаша шӯед. Вақте ки либосҳоя мешӯтам баъд бӯйҳои приятне мебарад аз стирка. Бояд ақаллан дар як ҳафта як бор ҳам хел шушта истодан дар кор набошад. Дар ин стиркамон бӯ мегирад, резиношам тез безеб шуда мерад. Чанд қад тез агар тоза кунем дар ин стирка ҳамқа тоза либосомона хушрӯ шуда метиҳад. Ин як лайфхак барои духтарон.